саволи ман на он қадар мушкил аст. фарқ байни мусалмонони шиа ва мусалмонони суннӣ дар чӣ аст? ва алайкум салом бародар Адитя. салом ба шумо. ислом ин сулҳ аст. ин сулҳи ислом аст. ва мегзарем ба саволи шумо ки гуфтед фарқ байни шиа ва суннӣ дар чӣ аст? бародар, дар Қуръон ҳеҷ шиа ва суннӣ вуҷуд надорад. Қуръонро хонӣ мебинӣ ки ҳеҷ шиа ва суннӣ вуҷуд надорад. Қуръон дар сураи Оли Имрон ояти 103 мефармояд: ҳама бар исмони Худованд чанг бизанед ва пароканда нашавед. Аллоҳ ба мо роҳи ростро нишон медиҳад. Мо бояд дар роҳи парҳезгории Муҳаммад давом диҳем. мо бояд ба Қуръон ва суннати паёмбар пайравӣ кунем ва ихтилофҳои шиаву суннӣ ба сабабҳои сиёсӣ ба вуҷуд омадаанд. дар дин тафриқа нест. Қуръон дар сураи Анъом ояти 159 мефармояд: шумо бо онҳое ки дини худро пароканда сохтанд ва фирқа шуданд коре надоред. кори онҳо бо Аллоҳ аст. Аллоҳ дар бисёр ҷойҳои Қуръон мазҳаб сохтанро манъ кардааст. инҳо ба сабабҳои сиёсӣ ба вуҷуд омадаанд. аммо дар ислом ҳеҷ шиа ва суннӣ вуҷуд надорад. танҳо мусалмон аст, мусалмоне ки худро ба Худо бахшидааст. пас ба ман бигӯед ки ақидаи шиа дуруст аст ё суннӣ? ҳар кӣ аз Қуръон ва суннат пайравӣ кунад, он дуруст аст. агар ба Қуръон ва ҳадиси саҳеҳ мувофиқат кунад, он дуруст аст. ҳар кӣ аз Қуръон ва суннат пайравӣ кунад, дуруст аст. агар гӯӣ шайхи ман чунон гуфт, шайхи ман чунин гуфт, имоми ман чунон гуфт, агар сухани шайх ба Қуръон мувофиқат кунад, мо метавонем қабул кунем. Қуръон дар сураи Нисо ояти 59 мефармояд: ай касоне ки имон овардед, Аллоҳ ва паёмбари ӯро итоат кунед ва амирони мусалмоне ки аз мобайни шумо аст. ва дар ин ҷо оят тамом нашуда мегӯяд, агар дар бораи чизе муҷодила кунед, онро ба Аллоҳ ва паёмбараш бигӯед, агар ба Худо ва рӯзи қиёмат имон овардаед. пас он аз ҷиҳати арзиш беҳтар ва зебутар мешавад. ҳар ки пайравӣ аз Қуръон ва ҳадиси саҳеҳ бикунад, ӯ мусалмони солеҳ аст ва дигар бошад не.